ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. ин лаҳза шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ вобаста ба ҷиноятҳои суиқасд ба одамкушӣ, дуздӣ, халлобӣ ва дигар намуди ҳуқуқ вайронкуниҳо барои худ маълумот пайдо намоед. дар студия бо шумо мо рухсор таваллузода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. баҳси манзил ва захмӣ кардани хола аз ҷониби ҷиян. якум зарбаро ба сари холам задам. холам дар инҷо хоб буд. тасарруфи 75 чорвоҳои сокинони ноҳияи рӯдакӣ ва боздошти гумонбарон. хоб будам дар хона озанаки говоро овардем. Баромдун хадтум ки оғоли ма дастан ки занам бедор ши. Занам бедор ши гуфт исломи гово дуздиҳай. Баро, агар набуро милисода зам мезан. Ма говоро оғол буро овардам. муноқишаи ҳамдеҳагон дар ноҳияи панҷба кордзанӣ анҷом ёфт. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.